Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Имрӯз бекортар шудем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки беҳад ана замин, хона, квартираҳои арзон роӣ кардагиян. Марҳамат, видео имрӯзаро тамошо кунед, хулоса беҳтарин омадагиайда. аз киҷое ки шумо да хона, замин, квартира дар кора дар комментария бинависед. Ман ҳасиб иншоалло арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам дӯстони азиз. ва ягон таи шумо бардоро ана хонай, мошинай, мисол говай, молай, чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед ки дар инами рақамҳо танҳо дар WhatsApp бинависен. мо барои харидоро чизе роӣ мекунем, реклама мекунем. ана ака бардоро як дона лайки бепла биҷиқен, касе меҳмонен дар канали мо подписатсияро фаромӯш накунен. мерем остоста. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен, беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардоро почааш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. айнукои чилекш бардоро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша айзону поён биридиян. Хеле дар видео дидесен бардоро. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. ана балнисаш мебарам бардоро, духтуро мегӯянд ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардоро мисол и вақта бояд и додарак раҳ бигарда. хай сабаби ки ҳамин почаш ҳам хеле раҳ гашта наметавона. агар бардорои азиз, хоҳаро, апашко чанд мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд дошта бошанд, ҳамин мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд шавад. хайна бардоро мисол бо худтон гӯш кунед. дӯстони азиз, ана ака навора сар кардем, бо диққат гӯш кунен. 1 миллиони имрӯзаи мо бардоро замини фурӯшияй, аввал заминора гап мезанем, баъд хонаҳои заминира, баъд квартирора бо диққат гӯш кунен. бардоро чӣ хеле гуфтам, и замине десен ана қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. 24 сотиқ заминай, яхе стройматериалиш овардагиай. 24 сотиқай бардоро. соҳиби замин мега ки срочно замин мо намефурӯшем, ана дар ноҳияи Ёвон, дар байни Оғҷар ва Навобод бидай. хоб, свет дора, ов дора, мактаб наздикай, лави раҳай. 24 сотиқ заминай, ё мефурӯшем, ё ягон мошини созам боша, алишам мекунем. нархи замин бардоро 70 000 сомонӣ мега. 24 сотиқай 70 000 сомон, ба мошинам алиш мекадай. хулоса ина номерои телефонаш занг мезанен, мепирсен. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бисёри бардоро нависта буданд ки аз шаҳри Душанбе ягон замини арзон шава бимонем. бардоро ина замини арзонака ай даст натене. дӯстони азиз, и замине десен чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе 8 сотиқ замин дора. 8 сотиқ. соҳиби замин мега ки ана 8 сотиқ замин дорем, ана бо фундаменти 3 дархона рехтагиай. айраи калон тахминан 1.5 километр дуртар бидай. шаҳри нав норасида навистагиай. тарафи шаҳри нав норасида, хулоса ҳамин территорияда бидай. документош ҳастай 100%. 8 сотиқ замин бардоро дар шаҳри Душанбе гуфтагиай. нархиш 75 000 сомонӣ, арзонам мекуна, алишам. хулоса ина номерои телефонаш занг бизанен. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. ҳамун лайкорам неки фаромӯш накунед дӯстони азиз. бардорои замине десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Гилбоғишда бидай. 5 сотиқ замин дора, ана яхе стройматериалиш овардагӣ бидай. соҳиби замин мега ки 5 сотиқ замин дорем дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Гилбоғда бидай. фурӯхта мешавад, срочни пул мондар кора, касе ки бихара зарар намебина гуфтагиай. ову светам доштай. хай бардоро мисол 5 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб мегирӣ, мисол я хонаш мекунӣ, ҷои создай. нархиш 25 000 сомонӣ, арзонам мешава, алишам. гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунен. занг мезанем бардоро ё 25 000 сомон мехаренеш, ё ба ягон чӣ хай алиш мекунен. нархи созай, занг бизанен. бардорои азиз, мегзарем бо ба як замини арзони дига.
ана бисёр тамнавистаб ки ай шаҳри Сор ҳам ягон замини арзон шавад монем. Бардруи на замини арзон қарор дорад дар шаҳри Сор. 7 сотиқ замин дора. Ана соҳиби замин мега ки замин дар шаҳри Сор тарафи уртабизда қариби рашта бидай. Рай кирпичзаводи ана Икром қатиқ нависагия 300 метр болотар 300 метр боло. Хулоса наздик бидайда ами территорияда поёни каналда мисол бочкаи овам бидай. 7 сотиқ замин бардро дар шаҳри Сор тарафи уртабизишта нархиш 73 000 сомон мега бо арзона мешава. Ина номрои телефонаш занг бизанед. Бардорои азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза касе ки хонаҳои арзонаш дад дошт бардорои на хонаи фурӯшида гузаштем хонаҳои заминида бадаи хонаҳо бардоро бо квартираҳо да мегзарем. Хушук гӯш кунед дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ пештара Ленинский район дар 3 сотиқ замин 3 дархона кардагиай 3 дархонаи коробка гуфтагиай. Дарунаш коробка ана бардоро дарша мисол часпонда метем гуфтагиай. Дарша мисол хай мечаспонанд медодиян. Нархша 121 000 сомонӣ мега арзонам мешава алишам. Гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунам занг мезанем мепурсем бардоро. 3 сотиқ замин 3 дархона дар ноҳияи Рӯдакӣ чӣ хеле гуфтам нархиш 121 000 сомон. Занг бизанем бародарҷоно. бардорои азиз мегзарем ба хонаи навбатӣ. Хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор неки хонаи хушрӯ будай. Хушрӯ гӯш кунем бардоро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор 7 сотиқ заминда 5 дархона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай медроё зиндагӣ мекунӣ. дар болои молбозори район будай. дар болои молбозори ноҳияи мисол Фархор. Фархора хулоса молбозориш қариб будай нархиш 200 000 сомонӣ. неки меарза бешухӣ хонара бихушругиша. 7 сотиқ замин дора 5 дархона дар ноҳияи Фархор 200 000 сомон. хай бояд чи арзонам мекуна. ина номрои телефонаш занг бизанем. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. хаста набошен ҳамуя доналай ки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқенака. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа 5 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай райони Файзалӣ Саид нависагиай. хона коробка бардро соҳиби хона гуфтагия ки хона дар ҷамоати шаҳраки Бохтариён шӯъбаи 3 да будай ай светофори Файзалӣ Саидов я 400 метр даринтар. дар наздикии донишгоҳи ана энергетикӣ будай ҷои хушбоду ҳавои тоза. нархиш 185 000 сомонӣ мега арзонам мешава алишам. занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба хонаи навбатӣ. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара 10 сотиқ заминда 4 дархона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай срошни мефурӯшемша дар ноҳияи Данғара чӣ хеле гуфтам деҳаи 400 дада будай. о свет дора баракам доштае бардро гирди хона забор қати мисол маҳкам кардагиай медрои зиндагӣ мекунӣ бардро мақсад сумша метиви медрои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 165 000 сомонӣ мега арзонам мешава. неки хонаи хушрӯ будай бардро касе ки мисол на сум дорен марҳамат бихаренша. 10 сотиқ замин 4 дархона дар ноҳияи Данғара нархиш чӣ хеле гуфтам 165 000 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба 9 эълони имрӯза касе тамошо кардеса бигӯ ака тамошо кардесан давомиште. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ана дом бардро 12 этажа и хона дар 11 этаж қарор дорад дом новостройка хона без ремонт коробка. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи хубай бо нархи арзонай дар маркази Ҳисор духонагаи хубам мешава. хона тайёрай бардро ремонтш мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ офтобрӯя навистагиай ана ҷои дута лифт дора ба наздики лифтоша мечаспондиян илтимос беҳуда занг назанен. нархи охиршай дом 12 этажа и хона дар 11 этаж қарор доштай нархиш 144 000 сомонӣ арзонам намекадай. касе харидорен занг бизанед.
бардорои азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 25 квадратный метр, тарафи Шоҳмансур дабдай. Дом новостройка, хона без ремонт, коробка. Сабаби квартира гуфтагае ки квартираи фурӯшӣ, ана дом новостройкай, дом уже тайёрай, мисол мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ, хай ремонтша мекунӣ, баъд мисол зиндагӣ мекунӣ. Дар 4 этаж қарор дорад, 25 квадратный метр, ана дига мисол вариантҳоро ҳам бидай. Адрес шаҳри Душанбе, кӯчаи Мирзобек, ҳазрати Мавлоно, хулоса нархиш 100 000 сомонӣ. Без ремонтай коробкаи бардро мегириш, мисол хая ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. 25 квадрат дай. дӯстони азизам, хаста набошем. Бо як бор дига ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара. Як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 34 квадратный метр. чихеле гуфтам шаҳри Исфара дай. домои пешина хона мисол нав ремонт кардагӣ бидиай. шаҳри Исфара, тарафи Навобод, доми ана 4 будай. хулоса нархиш 110 000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, бардорои азизам, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, се хонага дар 2 этажиш қарор дорад, 60 квадратный метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай мегӯяд. соҳиби хона гуфтагие ки хона дар наздикии бозори Султони Кабир, ана ноҳияи Восе, 60 квадрат, се хонага, кайдор, кухни, ванна дорад. харидор бошем, бо мисол занг бизанем, бо гап мезанем. срочни бардоро пулаш дар кор бидай. нархиш 126 000 сомонӣ мега. арзон ҳам мекадай, алиш ҳам мекадай. ина номрои телефонаш, занг мезанен, мепурсен далши. дӯстони азизам, мебад навори замин, хона, квартирҳои фурӯшӣ. касе ки то охири видеоро қатъима тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима чақчақ карда тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шида боша ё нашида боша, хай бардоро барои дастгирӣ кардани мо ҳам 1 дона лайки бепала биҷихен. касе дар канали мо меҳмонем, бардоро ҳатман нами кнопкаи подписатсияро биҷихен, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. бардоро гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. раҳмат барои дастгиритон. хайр.